аз миёни ҷашну сур ва идҳои марғуб ва хеле дилпазири қавмҳои тоҷику форс ва халқу миллатҳои ҳамҷавор Наврӯз яке аз қадимтарин, бузургтарин ва зеботарин ҷашнҳои ҷаҳон аст. ҷашни Наврӯз дар ҳақиқат як ҷузъи хотираи тобноки маънавии одамон мебошад, ки наслҳоро бо ҳам пайванд дода, робитаҳои дӯстӣ ва муносибатҳои ҳамёриву ҳамкориро боз ҳам қавӣ мегардонад. боиси ифтихор аст, ки кӯшишҳои пайдарпайи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон самара доданд ва аз 3 сентябри соли 2009 инҷониб Наврӯз мавқеи байналмилалӣ гирифт ва ба рӯйхати мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ЮНЕСКО дохил карда шуд. шинонидани гулу бутаҳо ва дарахтони мевадиҳандаву ороишӣ яке аз анъанаҳои қадимаи наврӯзӣ ба шумор меравад, ки бо оғози мавсим сокинону кормандони касбу кори гуногун ва масъулин дар хонаву назди муассисаву идора ва кӯчаву хиёбонҳо дарахтон ва гулҳои ороишӣ мешинонданд. ин анъанаи наврӯзӣ чун солҳои қаблӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд оғоз гардида, сокинону масъулин ба Наврӯзи байналмилалӣ омодагӣ мегиранд. маврид ба зикр аст, ки айни замон барои қонеъ гардонидани эҳтиёҷот ба гулҳои ороишӣ беш аз 6 адад гулхонаҳое, ки дар ҳудуди вилоят фаъолият доранд, таъмин менамоянд. мувофиқи маълумот, дар ин мавсим наздики 11 миллион гулҳои ороишӣ дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят шинонида мешавад, ки ин амал аллакай оғоз гардидааст ва ҳама минтақаҳои вилоят рӯз аз рӯз ҳарчи зеботар мегардад. шинонидану парвариши гулу дарахтони ороишӣ аз зебопарастии ҳар нафар дарак медиҳад. бо мақсади омодагӣ ба Наврӯзи оламафрӯз ва оғози фасли баҳор дар баробари дигар кӯчаву хиёбонҳои марказӣ ва маҳалҳо дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тадбирҳои ободониву кабудизоркунӣ вусъати тоза касб намуданд. дар доираи ҳамин тадбирҳо дар шоҳроҳи автомобилгарди Хуҷанд Ғафуров корҳои васеи ободонӣ ба роҳ монда шудааст, ки наздики 60 000 беғ гули садбарги сафед шинонида шуд. ҳамзамон дар давоми мавсим шинонидани зиёда аз 60 000 беғ намудҳои гуногуни гулҳои ороишӣ дар назар дошта шудааст. бо чунин иқдомҳои созанда бунёдкории фазои идона ва рӯҳияи баланди ватандӯстӣ имрӯзҳо дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилоят ин иқдом идома дорад. танҳо дар шаҳри Хуҷанд бахшида ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ва ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шинонидани беш аз 2 миллион гулҳои ороишӣ ба нақша гирифта шудааст. маврид ба зикр аст, ки гулпарварӣ, ки аз гузашта ба мо мерос мондааст, яке аз самтҳои муҳим барои ободу зебо намудани кӯчаву хиёбон ва мавзеъҳои истироҳативу фароғатӣ ба шумор меравад. ба таъкиди мутахассисони соҳа, ҳар сол дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд вобаста ба мавсим навъҳои гулҳои ороишии марҷонгул, петуния, вербана, тагец, садбарг, ёс ва ғайра барои ороиш ва зебову назаррабо намудани кӯчаву хиёбонҳо истифода мешаванд. бо назардошти зиёд будани талабот ба гулҳои мавсимиву ороишӣ, гулпарварони вилояти Суғд солҳои охир дар самти мутобиқ намудани гулҳо ба иқлими маҳал ва бо усулҳои нав парвариши гулҳоро ба роҳ монда, ба дастовардҳои бештар ноил гардиданд.